тамошобинони азизан, ҳамин намуд ламиражои фасон арзон шуда 160 сомон. 3 метрш санги майдаи дизайнерш кати. На, беҳад фасонаки хушрӯ распродажа шуда. Ба наздикӣ бо бори нав меоя, барои ҳавай ҳам ин намудора распродажа кардиян. Нархи донаш оптовиш бо арзонай 160 на кадом меша мегире нависед, доставка мекунем. аҷиб хушрӯйна инош блеск доранд. Ман инора нишон додагӣ будам ва як бори дигар нишон метиҳам дар ҳанами ҳозир ки нархи распродажа кати пешниҳод шудагӣ. И видео аз корвон тарафи пажарка 012 якум ряд ҳаст. санамхе ангуркаи чи корейский ангурка и боршонав омадай лавдоманӣ бине чихе хушрӯ санг задагиай. пад наметия чанд сумай 200 сомон будай. оптовиш 200 сомон. ина бинед сангош беҳад хушрӯ задагиай. 200 сомон як либосаш оптовиш будай. донаш дами бошам 210. хулас бине чиқа хушрӯ ҷомнашини нависед. и ламиражое ки ҳозир дидед анамино ҳамаш 160 сомонӣ донада. оптумда бо арзон мешава. ина сери касое ки меган ламиражи сери боша, ина марҳамат сери ранг. инҷа бо тиграм дора. не тигрош камакак ваяй балот вияй рангаш. хулоса бинед беҳад ламиражои фасон распродажа 160 сомон. либосаш сангои майдаи дизайнерский кати.